баъзе занҳое ҳастанд ки набори кремҳои олии нархашон паталок пӯсташон ба тоғрӣ намегирад. Не ки як креми оддиҳак мефорад, хушрӯ мекунад. Масалан, ман худам дар мин тип дохил мешам. Рӯи ман равғанин ва ана ҳамин креми оддияку нархи дастраса пӯсти ман хушрӯ қабул кардагиаст. Ин крем алоэ. Алоэ дар косметология барои намнок кардани пӯст истифода мебаранд. ҳаво гарм шудааст, пӯсти рӯй тез хушк мемонад, баъд ожанг мезанад, доғ пайдо мешавад. алоэ дар таркибаш оби бисёр дорад ва кислотаи гиберлин дорад ки рӯй ба донача пайдо намешавад ва аз доғзанӣ пешгирӣ мекунад. ҳамчунин равғани лишни рӯя ҷабида мегирад. алоэ витаминҳое дорад ки нурҳои офтоба, асосан нурҳои ультрабнафша намемонад ки пӯст ба зарар расонанд. ҳамчунин алоэ ба коллагени пӯст таъсир мекунад. ҷои ҳуҷайраҳои мурдаи пӯст ба ёрдам мекунад ки ҳуҷайраҳои нав тезтар инкишоф ёбанд ва пӯст ҷавону тарангу зебо дер гоҳ меистад. ин крем ҳам алоэ ва ҳам мочевина дорад. Супер мощный увлажняющее. истифода баред, нархи дастрас аст ва аз ҳавои гарм пӯстатона нигоҳ доред.